салом дӯстони азиз, салом ҳамватанони гиромӣ. Умедвор ҳастам, ки кӯлагиятон хуб ҳастем. Пеш аз оғози барнома ба кулли падарону модарон, акаву додарон, апаву хоҳарон омади иди моҳи шарифи рамазонро табрик гуфта, аз даргоҳи худо хоҳони он ҳастем, ки ҳарчи орзу амалҳои неке ки дорем, ба ана ҳамон орзу амалҳои некамон бирасем. имрӯза мавзӯи мо, дӯстони азиз, бениҳоят мавзӯи ҷиддӣ аст, бениҳоят мавзӯи хуб аст. аз кӯлагии шумо хоҳиш мекунем, дӯстони азиз, ки ин барномаи моро то охир нагузаронда тамошо кунед ва дар охири навор фикроятонро дар комментария нависед. мо бошад барномаро оғоз мекунем. хуш дӯстони азиз, барномаро шурӯъ мекунем. аввал ба ана ҳамон бародароне ки дар кишвари Русия ҳастанд, ҳар рӯз бо тариқи WhatsApp, бо тариқи имо ба ман саволҳо медиҳанд, ки мо чӣ гуна равем ба Дубай ва чӣ корҳо барои мо ҳаст дар Дубай. ба кулли ана ҳамин бародарон чӣ гуфтанӣ ҳастам? фарқ надорад шаҳрванди Русия ҳастед ё ки шаҳрванди Русия нестед. ба кулли шумо дӯстони азиз ҳамчун бародарона тавсия медиҳам, ки агар забони англисиро ҳадди ақал 10% надонӣ, беҳуда наё ба Дубай. беҳуда маблағ сарф накун, беҳуда наё ба Дубай, ки азоб мекашӣ, кор пайдо намекунӣ. забони англисиро надонӣ, он паспорти русӣ ба ту ҳеҷ фоидае оварда наметавонад. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, айни ҳол дар кишвари Русия карантин рафта истодааст. аз ана ҳамин вақти муносиб истифода бареду ҳадди ақал дар як рӯз 3-4 калима забони англисиро аз худ кунед. худо медонад ин карантини Россия кай ба анҷом мерасад, кай аэропортҳо кушода мегарданд. шояд то он вақте ки аэропортҳо кушода мегарданд, шумо тақрибан 25 ё ки 30 ё ки 50% забони англисиро аз худ кунед. кӯлаги ҳамон интернет дорем, бе интернет наметавонем. дар ҳамин YouTube поиск кунем, ҳамин забони англисӣ биомӯзем. мисли дигар бародарони тоҷике ки дар ана ҳамин Дубай кор мекунанд, забони англисиро медонанд. дар Дубай як торговый центр аст, ки калонтарин торговый центр аст бо номи Дубай Мол, ки бисёри мардум орзу мекунанд, ки дар ана ҳамон Дубай Мол кор кунанд. бародарони тоҷик мо дар он ҷо кор мекунанд. чандин нафарош дар Дубай Мол кор мекунанд. 2000, 3000, 4000 доллар маош мегиранд. ин барои мо шумо хуб нест. аз оне ки бекор нишаста интернетро бо ягон филмҳову бо дигар чизҳо истифода бурдан, забономӯзӣ кунем дӯстони азиз. дар карантин ҳастен, бекор ҳастен, забономӯзӣ кунем. забонро биомӯзем. ҳадди ақал дар як рӯз 3-4 калима забони англисиро аз худ кунем. ва ба Дубай омадан бо хости худо кор ёфтанатон осон мешавад. ва бародароне ки дар Тоҷикистон ҳастем, он бародароне ки мактаби миёна мехонанд айни ҳол дар Тоҷикистон, аз кӯлаги ана ҳамонҳо хоҳиш мекунам ва тавсия медиҳам, ки баъд аз дарси мактаб, баъд аз абед рафта як ҷо дохил шаведу иловаги англисӣ биомӯзед. фарқ надорад чӣ дар мактаби миёна мехонед, ё ки студент ҳастед, ё ки бекорхуҷа ҳастед. айни замон дар Тоҷикистон карантин рафта истодааст. аз ана ҳамин вақти муносиб истифода баред, бародарҷоно, забони англисиро аз худ кунед. забони англисиро надонед, дӯстони азиз, наёед ба Дубай. агар сум дошта боша, агар ба хотири тамошо кардан бигӯем, марҳамат, биёен, мо дар хизмати шумо бародарон. лекин бародароне ки забони англисиро намедонам, ба ман мегӯянд, ки як ҷои кор ба ман пайдо кун. ман наметавонам ҷои кор пайдо карда. дӯстои худам, рафиқои худам, акаи худам 2 сол мешавад дар ҳамин Дубай ман кор мекунам, барои ана ҳамуна кор пайдо накарда истодам. ба хотири чӣ? Ба хотире ки забона намедонам.
забони урусӣ дар Дубай кор намеояд бародарҷон. танҳо забони англисӣ. айни ҳол дар тамоми дунё карантин рафта шудааст. кадом бародари тоҷике ки айни ҳол маро тамошо дорад, чи дар Русия, чи дар Тоҷикистон, чи дар Туркия ва намедонам умуман дар кадом гӯшаву канори ҳамин дунё ки ҳастен, аз фурсати муносиб истифода бареду вақтро беҳуда сарф накунед, биншинед, забони англисиро аз худ кунед ва бо сари баланд омада дар як кишвари пешрафта кор кунед, ё ки дар ватани азизи худамон кор кунед. муроҷиати ман ба кулли ҷавонони Тоҷикистон ин аст ки бародарҷонон, худатон як чашмоятонро кушоеду як назар беандозед ва бубинед ки бисёр аз падарони модарони ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистон дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд. онҳо ба як умеде рафтанд дар муҳоҷирати меҳнатӣ кор мекунанд ки то ин ки фарзандошон дар Тоҷикистон азоб накашанд, то ин ки як луқмаи нон пайдо кунанд ва бо як умеде ана ҳамон фарзанда ба донишгоҳ дохил мекунад ки то ин ки вай бихонад, чанд забона аз худ кунад, илмдор шавад, то ин ки дар оянда дар зиндагиаш азоб накашад. ба ҳамин хотир бародарони азиз, бародароне ки дар Тоҷикистон ҳастем, бародароне ки мактаби миёна мехонед, бародароне ки донишҷӯ ҳастем, вақти тиллоиятонро беҳуда сарф накунеду биншинед забономӯзӣ кунед, забони англисиро аз худ кунед. бародарҷон, ман боз мегӯям ки забони англисиро надонӣ ба Дубай наёед. ҳамчун бародарона мегӯям ки беҳуда ба Дубай меоед, беҳуда маблағ сарф мекунед. агар барои тамошо бугӯед, марҳамат, биёед дӯстони азиз, мо дар хизмати шумо ҳастем. лекин агар забона надонед, ба хотири ҷои кор ёфтану кор кардан наёед ба Дубай. хуш дӯстони азиз, дар ин ҷо барномаи мо ба итмом мерасад. афсус ки он қадар мо вақти зиёд надорем ки хеле суханҳои зиёд аст ки мо нагуфтем. худо хоҳад дар видеоҳои оянда боз аз ин да барномаи хубтар тайёр карда барои шумо пешниҳод мекунем. умедвор ҳастем ки аз ин барномаи мо як чизе омӯхтед, як чизеро аз худ кардед ва фикрҳои шуморо ман мунтазир ҳастам. фикратонро дар комментария нависед ва дӯстони азиз, мо дар оянда бениҳоят як проекти навро оғоз кардани ҳастем ки бовар кунед бениҳоят проекти хуб аст. интизор бошед, дар канали мо обуна шавед, лайк монед, видеоро поделитса кунед. мо низ ҳар чӣ зудтар ана ҳамин проектро оғоз кунем. ман боварӣ дорам ки ба куллагии шумоён ин проект писанд меояд. обод бошед, хонаобод бошед, сарбаланд бошед, забономӯзӣ кунед. худо нигаҳбон. дӯстони азиз, айни ҳол ман барои шумо яке аз таргоҳи центрро нишон медиҳам ки он шахсиятҳое ки забони англисиро медонанд, бубинед ки дар чӣ гуна ҷойҳо кор мекунанд. барои шумо айни ҳол нишон медиҳам. рафтем. инҷо ҳам яке аз таргоҳи центри беҳтарини чиш мегӯянд Алғурайра.
Спокойно. این دوستان عزیز یکی از ترگوی سنتری بهترین است. یکی از ترگوی سنتری بهترین است که بسیاری از برادران تاجیک ما هم در آن همین گونه جایها کار میکنند و خوش به حال آنها که زبان را از خود کردند. شما نیز برادر جانا کوشش کنید زبان آموزید، آمده نگاه کنید که چقدر جایهای زیبا است. در آن همین گونه جایهای زیبا کار کنید. معاشش کمی کم از $2000 است، $1500 است. خیلی معاش خوب میدهد. حتی بلیت هم بلیت تو ده برادر برای شما هم میگیرد.